То пагара ҳамин навора ба дӯстотон, ба рафиқонтон паҳн кунен. Ина нигоҳ ки, дӯстони азиз, ина навора би 128 лайк гирифтагия. Бидроен, илтимос, аз барои Аллоҳ. Ина Раҳим, канали Раҳим Продакшн, Раҳим Продуктион, 131 лайк гирифта. Нигоҳ кунед, авҳоли хоҳарчаи моро бинед, ки ба чӣ авҳолай. Шерои нари Аллоҳ, то пагара ба ҳама дӯстон, рафиқотон поделиться кунед, ки пага соати 20:00 ба вақти Тоҷикистон видео меброя. Илтимос, беҳтарин савоб насибтон мегардад, ки вазъияти и хоҳарчаи мо, хоҳарчаи 11-солаи мо бениҳоят бада дар ноҳияи Вахше мо. Илтимос, бидроен, шерои нари Аллоҳ, бинед, ки вазъияташ бениҳоят бадай. Ай ҳама шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам. Боз як бори дигар салом, дӯстон, ҳама каса бидроен ку, шерои нар, ҳама каса бидро, ҳама каса зинда бошен. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, ки ма дар куҷоем ба хотири кормон. Ина, дӯстони азиз, ина нигоҳ кунед, як бор бин, ина як бор бин, ки дар куҷоем, ки иҷа ягон ҷо лави заҳбир, лави каналай. Дӯстони азиз, барои интернети зур ҳамиҷо омадам, ки ҳамин хоҳара видеоша мондам, дастгирӣ кунед. Шеро 31 лайкай, ҳама каса бидорен, дастгирӣ кунед, кори савобай. Ҳеҷ вақт, азиз, мо бародари тоҷикем. Нигоҳ кунед, дар куҷоем. Ина нигоҳ ки, шери нар, ина и тарафа нигоҳ ки, ягон ҷо, ягон ҷо. Ина ираби дидем, дӯстони азиз, ина дар куҷоем. Илтимос, ина дар худе ки як қишлоқи Вахш, намедонам куҷо даем, дӯстони азиз, як чиқрида барои нам кори хайр. Илтимос, хлапонкутай чия ҳамҷо мегӯянд. Ҳамин хоҳарчаи мо модараш гирияи зор кардагиай. Бидроен, дӯстотонда, рафиқотонда поделиться кунед, дигаро бинанд, бинанд, кори савоб мешава, ин савобаш ба ҳамаи мо шумо мераса. Эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳамчун додари исломии шумо. Айни ҳол мо дар Қурғонтепа қарор дорем, дар Вахшм, дар Вахш, дар Хлапонкут. Ассалому алайкум, салом, салом, Раҳимҷон, зинда бошем, барои корҳои беҳтаринатон обод бошем, додар, раҳмат, ҳамиҷа даем. Салом, ака, худо нигаҳбон боша, бародар. Салом алайкум, ака Раҳим, акаҷон, мо шуморо бовар мекунем. Ҳазор раҳмат, ака, бовар мекунем. Дӯстони азиз, 108 нафар дар эфирем. Бидроен, я лайки бизанен. И дунё дунёи дурӯзаи, авҳоли хоҳарро пага тамошо кунен, баъд мефаҳмед, дӯстони азиз. Ина нигоҳ кунен, 138 лайк гирифта. Пага соати 20:00 ба вақти Тоҷикистон ҳуй мешавад. Беҳтарин кори савоб иншаалло насибтон мешавад, шерои нари Алло. Видеош ина дар канали ма медроен. Нигоҳ кунед, дӯстони азиз, инам хел канали ма медроен. Ина пример тада диди, видео буромадагие. Ина контр экранта пас кунам. Ина, дӯстони азиз, инҷа касоне намефаҳмед, ина канали ма медроен, Раҳим Продакшн видео, ина меҷиқа, ина якум меброя, 137 лайк гирифт. Як чиз дигар, дӯстони азиз, ба инобат бигиред: касоне дар канали мо обуна кишидагиен ку, анами колокольчика все дамоне, ки ҳамаи эфирҳои маро тамошо карда бутонед. Анами бологинада все да. Салому алайкум, ака, сози хуби, саломатиё хубанд, додарҷон Раҳим, худо шифош битавонӣ. Э, худоҷон, шифои комилш насиб кунад, омин. Дӯстони азиз, худо шифои комил насибеш кунад. Видео шӯй шава, баъд аҳволи хоҳарро бинем, мефаҳмед. Салом, комр як карта нест ку, бародар, ман тайёр ҳастам барои кӯмак кардан. Фирӯз Ҷумаев, ҳазор раҳмат, акаҷон. Карта парташ дар комментария ҳастай, пага видеош мебурояд, бо праш ҳастай. Ҳозир беҳтарин кори хайр ҳамия, ки видеоро ба дӯсто, ба рафиқо паҳн кунен, бидроян, лайк монанд, поделиться кунанд. Чанд қа лайки комментарияш бисёр шид, ҳамон қадар пага видеоро ҷаҳон мебинад. Вақте ки ҷаҳон дид, дӯстони азиз, меҳру муҳаббати мо, дастгирии мардуми моро мефаҳманд. Дӯстони азиз, ҳеҷ вақт дар коро ку бетараф набошед, ҳама вақт дастгириро фаромӯш накунед. Шерои нари Алло, ба як лайк мондан, ба ягон як комментария навистан ягон ҷой кам намешавад. Бидро, як лайк биза, комментариямон. Ҳамин хоҳарчаи ма, ҳамин хоҳарчара худованд ҳамин хел карда, ин мӯъҷизаи Аллоҳ, ки мо бинем, ибрат бигирем. Дӯстони нар, мо бинем, ибрат бигирем. Ина нигоҳ ку, ки ман ҳозир ина дар шумо мемонам, бинен. Ҳозир як кори дигар боша, шерои нар, чӣ корҳоро барош карда метонем. Як чизе ҳаста, ки бояд ҳамаи мо сарҷамъ шавем. Ина нигоҳ ку, видео ҳуй мешава, би 146 кас. Ҳамин қама гап задам, шерои нар 146 кас аями эфир кардаги ма то зира 5-6 кас лайк мондай тамом шерои нар. Худованд рӯза дар сари ҳеҷ кай ишоната. Ба худо қинай. Ман рафтам ҳатто почаи модар ларзидесай. Мегам ман мерам ҳар гоҳ ки фарзандо ҳамғулоша мебинам дарс мерава, ман хуни ҷигар мехӯрам ки духтари ма дар болои ҷогаи маргай. Зинда боши шери нар, раҳмат ба падар. Худо шифош бита, омин ака. Ва ҳазор раҳмат, мо боз бо ҳам дода, худованд шукр. Бале, бале, шерои нар. Ман ҳамаи шуморо дӯст медорам, ҳурмат мекунам. Ягон шербача бошад, тариқи суперчат бинависа. Айни ҳол мо дар тарафи Қурғонтепа, тарафи Вахшда хлапонкит даем. Хлапонкит. Хлапонкитш иҷаам иҷа будай. О, Ҷалол Сардоров, салом аз номи хусурбачаи Кароматулло. Акаҷон, сози хубӣ? Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Шерои нар бояд ҳамин видеоро дастгирӣ кунем, поделиться кунем, беҳтарин кор насибтон мешавад. Боварӣ дорум. Карташон ҳамун видео даб дорем, дар комментария ма карташонро закрепит кардагем. Ҳозир дар Вахшем, дар тарафи Хлапонкит. Ина мебинем ки чанд кас ёрдам кард ай шерои нар. Ба худои и кортон ина 150 кас шид. То саҳара 1000 кунен, 1500 кунен, бифаҳманд ки мо мардуми мусалмон ҳама вақт барои дастгирии якдигар, ҳама вақт. Ҳозир ҷои хоби ҷа 2 километр дурай ма барои эфир кардан омадам ки пага просмотр дастгирӣ дар ҳами апай азиз ма бисёр шавад. Салом аз номи бачаҳои ҳамадонӣ, зинда бошӣ. Худо ай шумо розӣ бошад. Раҳимҷон, ҳоли Москва 20:00 ай. Москва дар 20:00 бошад, дар инҷа соат чандай? 10:00. Салом Раҳим брат, дай Аллах всем здоровья. Спасибо, салом алейкум, акай Раҳим. Ва алейкум ассалом. Акай Раҳим, бародар азиз, баракат ёбӣ. Ҳазорон салом айнои Борбад 89 салом созӣ. Ва алейкум ассалом шерои нари, Аллоҳ созин, хубин, саломатиё, коро, зиндагиё, ҳама ҷиҳата Худованд ҳар яки мо шуморо нигаҳбон бошад, дар корҳои хайру муваффақият бута. Як чиз то набурем дӯстони азиз, дунё бе дарвоза нест. Ҳар як каса Аллоҳи меҳрабон худаш нигоҳ мекунад, ҳар як кори хайри кардаги моро. Ба хотири як хоҳар бояд мо ҳама каса сарҷам шавем. Ин хоҳар хоҳари як ай мисол бародари мо несай, ай як падари мо несай, ай як ёру рафиқи мо несай. Ин хоҳари ҳамаи мо, дӯстони азиз. Имрӯз Худованд ира хеле ки мо бинем, тавба кунему дастгирӣ кунем. Ту 11 шавда бикун, так как ай 21 ай кор ғарибо брон и просмотр бишава. Гап нест ака, ина ту вақт тағйира чия ака? Ман миннатдорам ҳамин қадар кардем. Шумо ёру рафиқо бародаратонро бупартоен. Ҳар як кадоми шумо дар дуруни квартира 2-3 касе ҳастен. Ҳар як кадоми ту я лайки мони ку беҳтарин кор насибат мешавад. Шери нар, аёдат набурор. Тарафи Данғара ҳам мелем ака. Худованд шифош диҳад. Омин, омин. Раҳмат дӯстони азиз, бародарон, апа ва хоҳарон. Умедвор ҳастам ҳамаи шумо маро дастгирӣ мекунед, маро мефаҳмед ки корро дар якҷоягӣ мекунем дӯстони азиз. Як кас тоқа карда наметавонад. Илтимос аз ҳамаи шумо хоҳиш мекунам, дар бари ман рост шен, дастгирӣ кунед ки ман бе шумо ягон кор карда наметавонам. Салом бародар. Салом акай Раҳим, биқабл лайка. Ҳазор акал нигаҳ қабл лайка бародарҷон. Саломат бош шери нар. Ина мо дар як ҷой ҳастем, як ҷо як хона рӯшан мекард, свето ҳам мурд. Мурд свето дар Тоҷикистон, свет мурд. Бикш фарта бикш. Ина. Намебинӣ пештар. Ту намедонӣ. Ана шерои нар. Ҳама каса Худованд нигаҳбонтон боша. Ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон. Чӣ гапай брат? Ҳеҷ ҳама тенҷай ба ҳазор раҳмат калом барои дастгиритон. Ҳайки майда майда мерем. Мо майда майда бо сини квартира мерем барои истодан, бо пага насиб мебинем ки чӣ гапай, чиай, бо ай ҳама шуморо огаҳ мекунем дӯстони азиз. Бест. Сарҷамъи мо дӯстони азиз пешравӣ ҳамаи корай. Ина шерои нар. Як ами қадар гап задем, нигоҳ чанд кас. 157 кас лайк монда. Мошин гузашта? Истодаги? Кай кад истодра? Чо? Ҳама каса шерои нар дастгирӣ мекунем, ҳай ки рафтем майда майда. Ҳама касо зиндаги бошен, саломат бошен, дастгирӣ мекунем. Беҳтарин кор иншаалло насиби ҳар яки мо шумо мегардад, шерои нар. Боқӣ дар панои Аллоҳ бошанд, ки интернети мо мурдесай. Оста, оста, бикиш.